нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. Пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. аввалан ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон ва баъдан ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо як хушхабар баҳри ҳама нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, яъне хабар оиди парвозҳои мунтазам аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин мавриди парвозҳо тӯли чандин моҳҳо аст ки мо суҳбатҳо мегзаронем, яъне ҳар қарору фармоне ки мебирояд мо пешкаши тамошобинон мегардонем. вале то имрӯз мо дар ягон видеои худмон қайд кардагӣ набудем ки дар фалон числа парвозҳои мунтазам кушода мешавад. хушбахтона имрӯз фурсат фаро расид, қароре биромад ки дар ҳамунҷа таърихи кушода шидани парвозҳои мунтазам пешкаш гардидагӣ буд, яъне навиштагӣ буд ва ба ҳамин хотир имрӯз мо дар мавзӯи парвозҳои мунтазам ба шумо ҳамаша мефаҳмонем ва числошам мегем. худованд ки то ана ҳамон числоша тинҷиву амонӣ боша, яъне дар мавриди ана ҳамин беморӣ худованд ки беморӣ кам шававу бо ана ҳамин беморӣ сабаб нашава ки числои муайян кардагишон бекор карда шава. иншааллоҳ умедворем ки дар ана ҳамон числое ки Федератсияи Россия муқаррар кардагиай парвозҳои мунтазам кушода мешава ва ҳар касе ки дар муҳоҷират қарор дора ба ҷумҳурӣ омаданиай ва худованд кина ки соқи саломат ба назди падару модар, ба назди зану фарзанди худшон бар бигарданд. ва оиди комментарияҳое ки баъзе шахсиятҳо фикрҳои ҷазири худшона дар ҳаминҷа баён мекунанд, нисбати мо дашномҳо мекунанд, ҳазор раҳмат гуфтаним шумода бигзор, шуморо худованд ҳидоят куна, чунки ба сухани мо шумо одам нашидену одам намешен. ва шурӯъ мекунем барномаро. хабаре ки ҳозир гуфтем, ҳозир мо аввалан дар шумо тексти ҳамун хабара мехонем аз ҷое ки Федератсияи Россия ҳамун қарора пешниҳод кардагие. мо ба чӣ хотир текста мехонем? ба хотире ки баъза нафарҳо боз мегӯянд шумо аз пеши худтон ҳарчира ахборотҳоро бар дурӯғ метиҳед. ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки ҳар ахбороте ки ба шумо пешкаш мегардонем, аввалан тексти ҳамун қарори биромадагиро мо ба шумо бихонем ва баъдан оиди ана ҳамун навиштаҷоти Федератсияи Россия ё ки ҷумҳурии Тоҷикистон мо фикри ақидаи худмона дар ҳамун мавзӯъ баён кунем. бо диққат гӯш мекунем бародарони азиз. нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. 30% тахфиф карда мешавад. аввали тирамоҳ Русия метавонад алоқаи қатъшудаи ҳавоиро бо чанде аз кишварҳо барқарор намояд. тавре знак .com бо истиснод ба Вестник Атор менависад: аз 1 сентябр Русия метавонад алоқаи ҳавоиро бо чанде аз кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил барқарор кунад. бино ба иттилооти сомонаи Иттиҳодияи ширкатҳои сиёсии Русия, манбаъои Вестник Атор гуфтанд, бо эҳтимолияти зиёд парвозҳо ба аксари кишварҳои Иттиҳод барқарор мешаванд. гуфта мешавад барои дубора аз саргирии парвозҳо ба кишварҳои хориҷӣ наздик якчанд асосҳо вуҷуд доранд ва баъдан вазъи ин беморӣ дар кишварҳо ба назар гирифта мешавад. Вестник Атор қайд мекунад ки ҳамчунин дар ин маврид бобати барқарор намудани робитаҳои гуманитарӣ ва корӣ сухан меравад. бо ин сабаб Қазоқистону Тоҷикистон, Узбекистону Қирғизистон ва Арманистон нахуст дар рӯйхати 30 кишваре буданд ки Вазорати нақлиёти Русия барқарор кардани алоқаи ҳавоиро ба онҳо пешниҳод карда буд. ифтитоҳи хатсайр ба ин кишварҳо аз сентябр интизорем, гуфтааст як манбаи огаҳ дар соҳаи авиатсияи Русия. мо хабари Федератсияи Россияро ба шумо хондем ва ҳозир дар ҳамин мавзӯъ, дар ҳамин маврид фикри ақидаи худмона, яъне ки сода карда ба шумо мефаҳмонем. мо чӣ хеле ки қайд карда будем, як чанд ҳафта пеш Федератсияи Россия тасмим гирифта буд ки ба 30 давлат ширкатҳои ҳавопаймоии худша рафту омадша оғоз кунад. дар ан ҳамин 30 давлате ки Федератсияи Россия ба рӯйхат гирифтагиай, дар ан ҳамин 30 давлат ҳозир мо номбар кардем: Тоҷикистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Арманистону Узбекистон дар ҷои авваланд, яъне ки аввалан бояд ба ана ҳамин давлатҳо мақсад парвозҳои худша кушода кунад. ва Федератсияи Россия тасмим гирифтааст ки аз 1 сентябр
ба ана ҳамон 30 давлате ки дар рӯйхат ҳастай парвозҳои мунтазами худша барқарор кунад. Чихеле ки мо қайд кардем бародарони азиз, дар ҳамон 30 давлат ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар рӯйхат ҳастай. Ва аз 1 сентябр бо назардошти беҳбудии вазъияти беморӣ, агар ягон тағйири иловаҳо нашава, яъне ки вазъият безеб нашава то вақта ҳамин хел, агар рӯз то рӯз вазъияти беморӣ камшидан гира, аз 1 сентябр парвозҳо ба ана ҳамин давлатҳое ки мо номбар кардем кушода мешава. Ва як бори дигар хотиррасон мекунем бародарони азиз ки числое ки мо ба шумо пешкаш кардем, числое ки мо ба шумо гуфтем, қарори Федератсияи Россия. То ана ҳамин рӯза Федератсияи Россия ягон числора гуфтагӣ набуд ки дар ҳамин число парвозҳои худша кушода мекунад ба ҳамун 30 давлат. Яъне қайд кардагӣ буд баъзан числоҳоеро ки дар уҷа танҳо як давлат ё ду давлат дохил шидагӣ буд. Ва дирӯз хабаре биромад, қароре биромад ки оиди 30 давлат барқарор шидани ширкатҳои ҳавопаймоиш числоша эълон кард ки аз 1 сентябр ба ана ҳамаи ҳамин давлатҳо ба 30 давлат парвозҳои мунтазами худша шурӯъ мекунад. Боварӣ дорам ин як хушхабар баҳри ҳама муҳоҷирони тоҷик буд, баҳри ҳама муҳоҷирони узбек, қирғиз, мақсад аз Арманистону Туркманистон. Ана ҳамин хабаре ки Федератсияи Россия пешниҳод кард баҳри ҳамаи ҳамво як хабари беҳтарин буд, чунки мардуми зиёде интизоранд ба ватанҳо, ба кишварҳои худшон барбигарданд, ба назди падару модар, ба назди зану фарзанд. тӯли чандин моҳое ки дар интизорӣ бо сабаби ана ҳамин беморӣ дар давлатҳои хориҷа дармондагӣ буданд. Ва ҳазор раҳмати калон бародарони азиз ки шумо моро дастгирӣ мекунед ва ба мо боварӣ мекунед. Имрӯз морам кӯшиш кардем яке аз хабарҳои беҳтарина пешкаши шумо бигардонем, чунки шумо ҳар як видеои мада ҳамин хабара интизор буден ва савол медоден ки кай парвозҳо кушода мешава, кадом числода кушода мешава. Ва ина хушбахтона фурсат фаро расид ки мо навор кардему пешкаши ҳамаи ҳамун бародаро кардем. Ва фикри ақидаи ҳар яки шуморо ма дар комментария интизорам. Боз ягон саволи дигар боша метавонед саволҳои худтона ба ма пешкаш бигардонед ва дар канали Юрист ТЖ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунед ва видеоро поделиться кунед то ки ҳама бохабар бишаванд аз числои ана ҳамин парвозҳо, то ки билет харидорӣ накунанд ба ягон числои дигараву пеш аз муҳлат фиреб нахӯранд. Саволҳои худтона метавонед дар инстаграми ма обуна шида ба ман равон кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. Хабарҳои нав ва тозаи моро интизор бошед.